маҳфили адабӣ фарҳангии хонандаи имрӯз созандаи фардо дар мавзӯи аз рӯдакӣ то ҷоми роҳандозӣ шуда дар он масъулин ва кормандони китобхона, довталабони озмунҳои ҷумҳуриявӣ, хонандагони доимӣ, дӯстдорони китобу адабиёт, инчунин меҳмони маҳфил шоир, нависанда ва адабиётшинос, узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Алии Муҳаммадии Хуросонӣ иштирок доштанд. Нахуст ҳозирин сухан гуфта қайд карданд ки маҳфили мазкур ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуда, ҳадаф аз роҳандозии он тарғиби китобу китобхонӣ, эҳтиром ба мероси гаронбаҳои адабии миллати тоҷик ва ҷалби насли наврас ба омӯзиши осори адибони классикиву муосир мебошад. Сипас доир ба ҳаёту фаъолияти адиб ҳозирин маълумот дода, иброз доштанд ки Алии Муҳаммадии Хуросонӣ соли 1950 дар деҳаи Ниғнотии шаҳри Панҷакен ба дунё омадааст. Соли 1972 донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хатм намуда, фаъолияти илмии худро дар соҳаи адабиёт ва мероси хаттии ниёгон оғоз кардааст. Ӯ муаллифи як қатор асарҳои илмӣ, таҳқиқотӣ ва маҷмӯаҳои шеърӣ буда, дар омӯзишу муаррифии адабиёти классикии форсу тоҷик саҳми назаррас дорад. Аз соли 1999 узви Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон мебошад. Бисёре аз осори илмӣ ва адабии мавсуф дар кишварҳои гуногун ба нашр расидаанд. Дар як ҳафта 2-3 маҳфил дар ин китобхонаи миллӣ мегзарад, пайваста барои ҷалб кардани хонандагон, рӯ овардан ба китобу китобхона. мақсади асосии кормандони китобхонаи миллӣ аз он аст ки маҳфилҳое ки дар китобхонаи миллӣ мегузаранд, аз ҳамин қариб 5 миллион китобе ки дар китобхонаи миллӣ маҳфуз аст, хо илмӣ аст, хо таърихӣ аст, динӣ аст, метавонад хонанда истифода баранд ва рӯ ба китобу китобхона биёранд. дар идомаи маҳфили адабӣ шоир Алии Муҳаммадии Хуросонӣ аз фаъолияти илмӣ, эҷодӣ ва осори таълифнамудаи худ ёдовар шуда, дар бораи ҷойгоҳи адабиёти классикии тоҷик дар рушди фарҳанги миллӣ андешаи хешро баён намуд. Алии Муҳаммадии Хуросонӣ дар фаъолияти худ ба таҳқиқи адабиёти форсӣ, тоҷикӣ, матншиносӣ ва нақди адабӣ таваҷҷӯҳи хоса дошта, як қатор асарҳои илмӣ, таҳқиқотӣ ва бадеӣ таълиф намудааст. Мавсуф муаллифи асарҳои муносибатҳои дӯстона ва равобити эҷодии ҷомӣ ва навоӣ, Асадии тусӣ ва гаршосбнома, нома ва номанигорӣ дар шоҳнома, таърихи адабиёти форсии дарии тоҷикӣ, меҳри муштарӣ, ҳунари номанигорӣ дар шоҳнома, ҷозибаи калом ва дигар осори таҳқиқотӣ мебошад. Дар идомаи маҳфил иштирокчиён бо шоир доир ба ҳаёту фаъолият суҳбат ороста, аз осори мавсуф ва адибони классик ва муосири тоҷик намунаҳои шеърӣ қироат карданд. Ёдовар мешавем ки баргузории чунин маҳфилҳо барои баланд бардоштани завқи китобхонӣ, рушди ҷаҳонбинии наврасону ҷавонон ва арҷгузорӣ ба мероси адабию фарҳангии миллати тоҷик заминаи мусоид фароҳам меорад.